бо нагӯед ки нашунидам ва ё аниқтараш надидам. Барселона ба ҷои якум баргашт. Салом ба онҳое ки ин лаҳза моро мебинанд ва салом ба онҳое ки моро диртар мебинанд. Хулас ба ҳама салом. Ин шом шоми хубе буд, зеро дастаи дӯстдоштаи мову шумо баъди як ғалабаи мушкил ҳам бошад дигар бора ба зинаи якуми ҷадвали Ла Лига баргашт. Агар дар ин бора шунидану дидан хоҳед, пас позаро ба ҳазур гиред ки дальше будет совсем интересно, гуфти бародарои рус. Дӯстон, сарпарвасти видеои мо ширкати 1x мебошад. Дар он ҷо вақт коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногун шуморо интизор аст. Ҳамчунин нафароне ки то ҳол регистратсия накарданд метавонанд дар аввалин пардохт бо промокоди барсатиҷӣ соҳиби $100 бонус гарданд. Ссилкаи бозии дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Барселона ба ин бозӣ бе Левандовски омад, зеро акнун полякро зарур аст ки муҷозоти даркориро пушти сар кунад. ҳайати Барселона дар ин бозӣ бошад чунин буд: Тер Штеген дар чорчуба, Араухо ва Кристенсен ҷуфти нимовизони марказиро ташкил намуданд. Кунде ва Балде аз канорҳо бозӣ карданд. Фати дар ҷои Левандовски бозӣ кард ва ба канори чапи ҳуҷум Хави Педриро равон кард. Ба ҷои ӯ дар миёна бошад ҳамроҳ бо Бускетс ва Гави Де Йонг бозӣ кард ва албатта Усмон Дембеле чун ҳамешагӣ дар нуқтаи ҳуҷум. Чунончи интизор мерафт ин бозӣ барои Барселона мушкил афтод, зеро ҳам ҳариф сахт буду, ҳам масъулияти истифода аз бохти Реал Калон. Атлетико чунон интизор мерафт тӯбро ба Барселона дод ва аллакай дар дақиқаи аввали бозӣ Фати метавонист Атлетикоро ҷазо диҳад, аммо бахташ омад накард. Гави ва Педри мунтазам сари хатти муҳофизати Атлетико фишор меоварданд ва чунин як ҳуҷумро Усмон Дембеле ба гол табдил дод. Ин гол дар дақиқаи 22 дидор рӯи кор омад. Атлетико баъди оне ки гол сар дод ба худ омад ва ба футболбозӣ машғул шуд. Гризман ва Феликс ба асабҳои Тер Штеген хеле бозӣ карданд ва ҳатто дар як маврид Араухо тӯбро аз дарвозаи холӣ ба дар кард. Аммо Барселонаи ҳозир дар қиёс ба Барселонаи Куман ҳисоби бозиро дошта метавонад ва ҳама ҷонканиҳои Атлетико дар ин қисмат дигар ягон фоида надошт. Албатта 1-0 дар бозӣ хеле ҳисоби хатарнок аст. Ҳарчанд сер Алекс Фергюсони бузург мегуфт аз ҳама ҳисоби хатарнок 2-0 аст. Хулас барои Барселона муҳим ғалаба буд ва муҳим набуд ки он бо кадоми ҳисоб ба даст меояд. Аммо баъди оне ки Атлетико дар охири қисми якум чанд ҳуҷуми хубе анҷом дод, онҳо бо умеди баробар кардани ҳисоб ва шояд пеш гузаштан ба майдон омадаанд. ҳамин тавр ҳам шуд. Атлетико аз дақиқаҳои аввали қисми дуюм ташаббусро ба даст гирифта ҳуҷумро сари Барселона зиёд кард, аммо Хави инро хуб медонист ва оҷилан ба бадани Барселона бо иваз кардани чанд бозингар ҷони зинда бахшид. Ӯ нахуст бо овардани Ферран Торрес ва Кесе ҳолати хатти ҳуҷум ва миёнаро тағйир дод. Акнун Торрес аз Фати дида зиёдтар дар наздикии ҷаримагоҳи Атлетико бозӣ мекард ва албатта бозингарони хатти дифоъ камтар метавонистанд ки ба ҳуҷуми мадридиё пайваст шаванд. Ферран дар як ҳолат гол зад, аммо ӯ дар ин вақт дар ҳолати офсайд буд. Дигар Барселона ба Атлетико имкони ҳуҷумҳои хатарнокро кам медод. Агарчи дар як ҳолат Гризман 100% имкон дошт тӯбро вориди дарвозаи Тер Штеген кунад, аммо не тутта было, гуфти ӯ гапо. Дар поёни бозӣ бошад Ферран Торрес ва Стефан Савич аз мусобиқаи UFC чизеро хостанд ба мухлисон нишон диҳанд. Барои ин кор дар партер Хосе Монтеро довари бозӣ гуфти бо пои ғулум эстубес накарда ба ҳарду корти сурх нишон дод. Садои ҳуштаки ӯ бошад аз анҷоми бозӣ ва баргашти Барселона ба ҷои якуми ҷадвали чемпионати Испания ва боз як қадам дур шудани Атлетико аз минтақаи Лигаи чемпионҳо дарак дод. Акнун Барса бо 41 хол сарнишини ҷадвал шуд ва ин мавқеъро бояд ба дандон биқапад, зеро бартарӣ аз Реал ҳамагӣ 3 имтиёзро ташкил мекунад ва тақвими бозиҳои минбаъдаи Барса чандон осон нест. Ҳафтаи оянда Барселона дар нимфинали Суперҷоми Испания бо Бетис во мехӯрад ва мо аз натиҷаи он албатта шуморо огаҳ хоҳем кард. Ҳозир бошад аз шумо хоҳиш дорем ки як лайки ақаллан нимкола зери ин навор гузоред, зеро он барои мо хеле зарур аст. Бароятон рӯзи хушу бобарор орзу дорем. Дар ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали барсатиҷиро дастгирӣ намоед. Дастгирии шумо пешравии мо. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. Хайр бод чӯча дар паноҳи Аллоҳ.